Ин чизоро бародарое ки ҳастанд, иншаалло мефаҳманд, медонанд. Худованд нигаҳбон боша. Як хоине ки садҳо модароро ови дида шарезондак, садҳо бародароро мақсад гирезондак, ҳамун дар ҳамин ҷай бардорумша, баъд қатъи бародарои мондагия суҳбат мекунем. Салом алайкум. Қатъи қатъи одамои бепас бепарда, ман қатъи акай Дилек Шернари и сакчаи ма тира ма тра бировардам, да амиро марда гори. Язнаҷон, бугӯ, Ҷамшед, мара ма тра чанд бор гуфтам ки записо бихирмате, ту дайро мара таблиғот мебарӣ. Таблиғот дараем мубориза. Ҷамшед чӣ хелит карда Москваи Дибек? Биромади дар майдон, то охира Шернар биқаб. Дар ришни ҷонаме Шернар биқаб, бахт таблиғот акатабад. Бимбирмад. Вақти гап за. Ё гӯш ку. Ранги хитом бикшим та, гӯш ку мара. Не, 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 не. Раҳмон фақат. Ма ту мо ту немек. Эса, мара гӯш ку. Ма гуфтаги ма. Ё сара мефаҳми, гап за. Секретора нақл кун, секретора, секретора. Секретора нақл кунам. Навбат қатӣ, Ҷамшед. Секретора. Чанд бор тура гуфтум, Ҷамшед, ки ака, ака, ака Ҷамшед. Хисрҷон, Хисрҷон, гӯш кун. Ё ё ака ё ота. Не, гӯш сири ма, гӯш кун мара. Намегӯй. Э, бес секретора гап занам. Дабани мардум хаб мекунӣ? Гӯш кун мара. Мара гӯш. Не, секрето, секрето. Сабр кун. Э, дар гӯш кун мара. Ҳама секретора гап занам ё не, секретора? Гап зан. Ага моди, қати ба гап зан. Чӣ када ага моди? Десам. Таблиғот бар. Нигоҳ кунед, охир ами як бетарбия, як паданалат, як даюс, як худозада. И ҳоз ма гапи падареро мемонам, ки падараш чӣ хел гап мезана. Гап гап намезана, бояд барномаро ҷазир кунад. Агар ки гап мезанӣ, Ҷамшед, гӯш кун, гап мезанӣ, биро конкретный гап зан. Чо мекунӣ ту ранги далбаё ворихта? Намедонӣ ки мардум уже медонад, ки як ту як беақли, ту одами нормалӣ нестӣ. Нормальный гап зан, савол. Секретора икримоне, секретора, секретора икримоне. Чизе агане хаб ку, хаб ку, одами аз наша прибивать намекуна, хаб. Гӯш ку, гӯш ку мара, эй паданала. Ма бо гуфтам, ки ту ма ту хисри маи, ту мара Язнаҷон гуфта гап зан. Язнаҷон, ма тура мегӯм, ки навбат қатӣ. Хоб, як савол метӣ ё секрет ма гап мезанӣ? Ма секрет надорум, ба валлоҳи, ба биллоҳи, ба талоҳи қасам, ҳар чизе ҳаст, мардум медонад. Ту якта гап зан ва ма як савол туда метавам, мешава? Тамом, Ҷамшед, мешава, намешава? Ҷамшед, мешава, намешава? Ма ду мат кесам, олем ҷаждат ку, ҷавоб метам. Барномаро дроз накӣ, саг, барномаро дроз накӣ, ту мара. Ма дар ту мара бикше, таблиғот мара барои Шернат период бахто период бубрмте. Э, ҷигара, э, ҷигара, э, ҷигара, нигоҳ, риш хати, эй. Мардак. Чикану боризат кадум сагра. Не, эса, ман мард бачаям, э, тура тавҷа кунте пунте шидай, бахто ту хеле шидай, ту давҷа. Ҷамшед, саволи мана ҷавоб теи. Оли хаб ку, гап зад, хаб оли. А майрамби, э, не, дигар забон пеши дурузун патсанак гури майрамби. Эй, охи нами, охи, ту гапа тонате, Ҷамшед, ту ё ба гуфт, ки секрет доштам, ё секрет гап за, ё савол те, як саволта ҷавоб тум, як саволи мана ҷавоб те, навбат қатӣ. Гапа накиш, бе ягон гапа дигаси набар барномара. Мешава, намешава? О, чима намешава? Тамом, савола бутум ё савола метӣ? Нет, фақат бите, брат, брашка, вазифа озирашка дар додам томаге. Не, савол та манзурум бите. Хаб, хаб, ман намедонам. Гӯш мара. Ҳамун сагое, ки тира гап нишон метаҳанд, ғайрат надоранд бубурӯянд. Унам хеле кадам месанд тира, ту далбаёб, тира дар ҳамин ҷамъ хел кадам бурданд. Гӯш. Эй, буд ка ма бировар багим, ба худоира ма овард най майдон, фаҳмиди, ира дили ман месӯзад. Ҷамшед, Ҷамшед, навбат қатӣ, агар ки ҷавоб метӣ, саволта ҷавоб мегирӣ. Агар он аввал бе таблиғоти ҷа лайк класси тра мегум, баъд хаб колим гап зади, ман гап мезанам, агане барои лайк гап мезанам, ки акай дибика лайк монен, мешунаве не? Ман ба Аллоҳ қасам, ман эҳтиёҷ ба ин чиз надорум. Ман ранги Комментария ба мантиқ бинависем. Идибекҷон риши ранги ҷоруб, риша бизам дорад, таъқирша ки накунен. Биён, бародари азиз, каналша дастгирӣ кунен, поделиться кунен, ки имрӯз таблиғоти акотона бурдааст. Додарако, дидиан чанд қагам мезанед, як чеҳраи ошкор надора. И мазлума, и бародари май Идибек. Ира ма ба роҳ овардам. Бахши боша, Идибекҷон, дидимат хай ҳаволо чӣ шид. Дар бача ҷонум сози тинҷӣ дар телефони қа баромад кадай фақат барои наълатшунавӣ. Дар бача ҷонум, 9 моҳу 9 рӯз матра дар ишками тангум вардоштум. Таваллуд шидӣ, иқа ширу иқа об авқот додум, калонат кардум. Ту худат медонӣ, ки ман Чӣ ба ин сурати кампира камондаӣ? Очайра чӣ ба инҷа мондиётӣ? Ҳами бачаи ҳамира ай. Ягон мавзӯъ қати кор намекунам, кунем, бо саг мара қафан места. Ҷамшед, ти издиват мардум далбаёбӣ тро инҷа фаҳмидесай. Бачаи ҳамира дар ҳамин ҷа ёд дорӣ, ки мақсад конференсия мекардӣ, угрожать мекардӣ, ғайрат намекардӣ пешум биёӣ. Яъне ман ғайрат мекардам бирама, ту ҳуй мехӯрдӣ, мегуфтӣ, ки то мерафтем, мегашт, мегуфтӣ: «Дидӣ, чӣ ка издеваться кардам?» Намебуромадӣ. Гӯш ки мара, бачаи ҳамира фан кардӣ, гирифтӣ, бурдӣ. Гӯш ки мара, гӯш ки мара, надуматра гӯш дорам, мирқ ма кор борк ма. Гӯш ки мара, Ҷамшед, эй саг, гӯш ки мара. Бачаи ҳамин модара фан кардӣ, фреб кардӣ, ами Усмона гирифтӣ, бурдӣ, ҳамиҷа Олмонаш бурдӣ. Ҳамуҷада ҳамин бачара депорт карда, мақсад пуле надоштем, ки битен биброрен амира. Ба чӣ хотир ҳамира худат ай ҳамин ҷа бурдан да ёрдам кардиву дар ҳамун ҷа ёрдамаш накардӣ, ки ҳамира ай ҳамун ҷа биброрӣ? Ҳамин савола ҷавоб теҳ, ҳамин савола ҷавоб теҳ, мавзӯ бера набро. Тамом, тамом, тамом. Гап занам, кор кесам. Чӣ чӣ буд, ака? Чӣ буд гап? Чӣ буд гапот? Чӣ савол, чӣ буд, ака? Хуб, бардораи азиз, инора ҳамин хел актёр ба дунё овардагианд, фаҳмидем? Ино мехоҳанд, ки барномаро ҳамин хел кунанд, бироянд, бираванд, фаҳмидем? Ба ҳамин хотир, бародари азиз, ин саго ҷавоб надоранд, ин саго ҷавоб надоранд. Ба ҳамин хотир, яъне як паданалати беномусе ҳастае, ки як паданалати беномусе ҳастае. Ҳозир ман нишонтон бутам бо далела. Ман мақсад ман бибинам, ки бо яъне ки падари ира мамонам, ҳа, мисол, ягон каси дигара не, ман падари ира монам, ки падари и бо чӣ гап мезана. Хоб, Ҷамшеда падараш ҳозир як лаҳза. Ака, бародари азиз, баъд местен, баъд мегӯен, ки ин хеле эфирои во бубуроин. Ман тайёрам эфири любой таш бубуром. Ино инами хеле ахмақанд, ино ба гапҳои ман ҷавоб надоранд. Вақте ки ман савол бутам ин сагора, ки ман савол бутам, яъне дар саволи ман ҷавоб натан, микрофони мара бикшанд, гапҳои хучона гап зананд, ҳамин дар куҷо туғрӣ мегирад? Агар ки туғрӣ бигирад, бигӯем, ки ҳо, чӣ хеле ҳаст, нест, бибуро. Не, бародарои азиз, ман ба ҳамин хотир мехоҳам, ки ман дар аввали эфиром, ёд дорем, гуфта будам, якум эфир доштум, яъне ҳамин эфира ки ташкил кардам, гуфта будам, ки вақте ки агар ман эфир кардам, ҳатман ино мебуроянд, ҳатман ино мисол мебуроянд. Оз ина сагчаҳо буромадесай, иноро уже аллакай зуршон омадагиай, дар тангӣ мондагиай, фаҳмидем? Сабр кунен, ино ҳамашон мебуроянд, оҳиста оҳиста ҳамаш мебуроянд, лицо шонро нишон метаҳанд. Ранги анами саги Ҷамшед воре саволошон, саволое ки метам, беҷавоб мемонад, ҷавоб дода наметавонанд. Ман бо далел, бо доказать, яъне ки як саволи оддӣ додум ирама, ягон гапи қин надодумша, ягон гапи мақсад, ягон саволи безеб надодумша, бетаъхир, бедашту ман хостум, ки мардонавор гап занам. Вақте ки ин саг дар саволи ман ҷавоб ната, навбата нигоҳ накуна, ман бояд ҳамира чӣ кор кунам? Ҳатман бояд ман ира берун кунам. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳадафи и, мақсади и тамоман дигар чизае. Ин мехоҳад, ки ҳамин барномара ҷазир куна. Не ки ман ин чиза иҷозат наметавам, ман ин чиза раҳ наметавам. Хоб, падари Ҷамшед ҳозир ина ёфтем. Ман ҳозир падарира мемонам, ки шумо гӯш кунен, шумо бибинен, ки падараш чӣ қадар мақсад чӣ мега. Мебуроя, аз ватандӯстӣ гап мезанаву яъне мардума ба ҷанг даъват мекунад. Ту агар мардбача бошӣ, ту ғайрат дошта бошӣ, ту номус дошта бошӣ, ту қадар дух дошта бошӣ, охи ту беномус, ту охи ту дар охе оз бема далел рӯй кунам. Хоб, э беғайрате, э беғайрате, э Ҷамшеди беғайрат, диди даст. Бародари азиз, ай ҳамин ҷа хулосатона бирорем, ки ино ҷавоб надоранд саволои мада. Бо далел мемонам. Ман гапи ҳавоӣ гап намезанам ки бугум ҳамин саволи мада ҷавоб те. Яъне ҳамин одаме ки ҳозир ман наворе ки мондум, ҳамин навора, ҳамин модаре ки гиряву нолаву илтимос мекунад, чандин боро мондум, айнан ҳамин чиза бародарои азиз, айнан ҳамин модара фарзандша ҳамин Ҷамшед бурдагиай ҳамиҷо. Эй Аллоҳи меҳрубон, дар ному думбру мехудо шармандамо накунӣ. Ин шармандагӣ шарманда шидан ё як шармандан ино хучони. Барои ҳамин номус ки надорам бародари азиз, бо мебурен забоношон дароз бо гап мезананд. Хоб, не удалось отправка. Хоб, ами Ҷамшеда бур дига не намеброя. Исак, Исак дига намеброя. Ман медонам ки намеброя. Ман 100% медонам ки намеброя. Ман худам бировардам ира да бародари азиз. Ҳозир ман бировардам, метавона ки дубора бироя. Агар гапо ма гӯш кардисай, метавона ки биброя да бе ягон проблема. Дар саволо ки ҷавоб ки нест, баъд наметавона биромада. Намихел мемона шарманда, шармсор, беномус, бенанг. Хоб, бахшиш бародарои азиз, камтарак қинам шидагӣ боша, ваям шидагӣ боша, бояд камтар сабр кунем. Яъне ки мақсад ман ин далела доказата бояд пешниҳод кунам шумода. Бояд бикунам бародари азиз. Чунки ваъда додагим шумода ки ман шумода ваъда додагим ки ман наворума бедаказат намекунам. Ҳам хел ҳастед бародари азиз? Бахшиш, ҳазор бахшиш. Хоб, ёфтумша. Хоб, нигоҳ кунем бародари азиз. Меброя, озами агар ма ози ир аст, ма ба ҳамин хотир гуфтам ки саволам бите, ё секрет дорум, ё секрет ма бугум, бародари азиз. Ма ба чӣ хотири гапа гуфтам? Ба ин хотири гапа гуфтам ки яъне и метавона ки мақсад кадом секрети ма боша, ё ягон секрет дорум, ё ягон вай дорум, буро як гап зана бе ягон мушкилӣ. Ма ягон чӣ наметарсам. Ма алҳамдулиллоҳ ҳамаи чӣ бо далел, бо доказатай. Ҳамаи чӣ бо далел, бо доказатай. Ин ягон чизи мара надора. Ин дар бораи ман ягон маълумотам надора. Ва агар ки ино медонистанд, вале давно Иқболбиш барнома карда буд. Ҳарчанд ки мебуре угрожать мекунад, беғарзи угрожать ош ягон чӣ надора бародари азиз. Хоб, хоб, э Ҷамшеди саг, Ҷамшеди саг, ту дидӣ? Надорӣ ғайрат. Ғайрат боша ки наи боло бубурои дар ин гапҳо ҷавоб битёхто. Хоб, падари Ҷамшед ёфтам. Хоб, падари Ҷамшеди саг, Ҷамшеди саг. Хоб, бахшиш бародари азиз, ма хоб, Ҷамшед биё боло буро, кӯаки биё, аки не гап дар ҷавоб те. Нигоҳ бародари азиз, ами одама, ами одаме ки ҳозир буромада гап зесай, хчай қадар булбул воре мебуроя, ин фақат дар барномаи хчон булбул воре месароя. Биё дар саволои ман ҷавоб те. Ту чӯ мекунӣ мебурои, ту саг воре меҷа ки мардум аз аҳволи ту бохабар нестай. Хоб, гӯш кунем бародари азиз, ин падари Ҷамшеда, нигоҳ кунем. Мирзошоҳ истиқоматкунандаи ноҳияи Кушониён, шаҳраки Бохтариён, падари Ҷамшед Шарипов, ки ҳоло дар гурӯҳи 24 шомил шудааст, мехоҳам якду сухан бигӯям, ҷаҳон бибинам. Эй касофат, басш мекунӣ ту ҳамин кора ё не? Охо, чанд мурғ омадам натонистӣ ту. Ҳаяти як тини зардака фоида нестай. Мемонӣ ҳамин зиндагимонро пеш барем ё не? Ҳамин ҳамуҷо кор кеси, гапҳои ким кадом касофатҳоро гӯш мекунӣ, охо овотра истифода бурдесанд. Ҳамо одамотра кадомиш раҳ нишон меда истифода бурдесанд, ва ё ягон дӯсти туву дӯсти мо нестанд. Мефаҳмӣ, беақл, бесавод, ман тура барои чӣ хонондум? Ман тура Россия роҳӣ кардам, ки бара як зиндагимо нағз шава. Ба ҷое ки зиндагимо нағз шава, ту якбора ба мара диктор шидаи рафтаи дару Россия. Э падарналати хари ахмақ, баъсиш мекунӣ, баъсиш кун, баъсиш намекунӣ, ман ҳаёте дорам, дигар падари ту нестам. Мара фаромӯш кун. Чӣ қамелақӣ дар радио, дар интернету балову батар? Охука калат кор мекунад, шад мурд рафт, оху 5 сум пул мада роҳӣ кун. Ина 11 феврал рӯзи мурда шад. Ку нангу номус дорӣ? Роҳӣ ки мада 1 сум пул баяд нун кунам, авроҳи ҳам бугам модар дорум. Ҳамон одамои тура ҳамин раҳда бурдам, ҳамон худшон ранги ту касофати маховат. Беҳуда туҳмат мекунӣ, ҳар гапҳои намешавагира гап мезанӣ. Паноҳ ба Худо, гапи мара бигирӣ, бас бас накунӣ, ман дигар падари ту нестам. Аллоҳу акбар. Эҳ Ҷамшеди беномус, э даюс, э худозада, э беғайрат, э бевиҷдон. Ту зану кӯдака дами Россия, дами тве партофтӣ, биромадӣ рафтӣ. Ту паданалат, охи куҷо гап мезанӣ? Ту ай дастаи мара гирехтӣ рафтӣ. Туре ягон кас маҷбур накард. Агар ту, агар ту, агар дар ҳамин ҷо будӣ, файрод кардӣ, мерафтам то пеши ҷои даъват кардагӣ та мерафтам, занг мезадам, мегашт, мегуфтӣ ки ана брачкаи зиватсара дидӣ ё дорӣ? Зади рафти Краснодар. Занг мезадам, дар Краснодарро мегуфтӣ. Краснодар рафтам. Хай ба як баҳона боз уҷа Сочи рафтем, тамошо кардем, уҷа мақсад алҳамдулилла ҷои кори соз ёфтем, территорияи хуб гирифтем ба як баҳона. Неке, неке, сабаб мешавам як чиз. Ту гирехтӣ. Ту фаҳмидӣ ки ай пайтиам ягон корот мекардам. Ту пад уже фаҳмидӣ ки як нока, як ҳеч каи ту. Аки бародарои азиз, хулосатона бирорем ки одаме ки Ҷамшеде ки хча мебурора, хеле мекуна, гап мезана, нигоҳ ка аҳволша. Аҳволша бинен, падарша бинен. Дар мурдаи модараш 5000 роҳӣ карда натонистага ки маърака куна. Имрӯз мехезад, ай куҷо ай марди гап мезана? Саволам да барои чи ҷавоб надод биромад? Мисол ман бировардамша барои ки мехост темаро яктарафа куна. Барои чи саволи мана ҷавоб надод? Тарафдорои Ҷамшеди Алмази Иқболбӣ 24 любой татаснин. Чива саволо да ҷавоб наметаҳанд? Баъд мехезем, баъд бисёр рӯд, баъд инами гапҳои. Салому алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом, дудар, чӣ хеле? Дудари Дибек, Ҷамшед броманда бояд мебировардиш. Даҳам борае ки падараш гап забад, ма қатъи гап мезанам. Ӯ рӯз дая навор қатъи Алмаз дикаса баромад кардан, мара гапзанӣ намонам паато. Чоплус гуфта ва ҳар гап гуфта бировардан. Худаш дар бараш як гудак буд, бачаш буд. Ман гуфтаниш будам ки ту анам гудака калон мекунӣ, ранги ту куна бигзара бирава. Чӣ мақсад дорӣ? Чӣ ҷавоб мегӯям ин гап мада мегуфтумуш ки бировардиш да, афсӯс. Не, не, бародар, охи ӯ ман ӯра ба чӣ хотир бировардам ки ӯ маълум ки барномаро мехоҳад ҷазир кунад, наметавона карда. Уно мемондем. Не, уно медонанд ки бародари ма, уно медонанд ки ма мақсад барномаи ма навай, тозаи барнома ма мақсад ма, яъне ки мақсад чӣ хеле мекунам ҳозир, мисол, яъне хиёл мекунанд ки ранги уно ақл нест аймада. Эй паданалато, шумо, эй наҳзатиҳо, шумо китобе ки ман нависондагиам, шумо ай ҳамоли рӯбардор карда мубориза бурдестен. Ман зидди шумо мубориза бурдестам, шумо чапана хондагием просто. Худованд нигаҳбон боша, бародарон. Саломат бошӣ. Ӯ вақте ки соли 92 ӯ зур кардан, чӣ кардан, мардуми мо бисёрш бесавод буд. Ҳозир гуфти худаш асри 21 ай. Не ки гапи заи, ҳозир ҳамаи коромон прозрачный шидаги ай. Рӯи рост ҳама метавонад, ҳама медонад чӣ гап шидеста. Ӯ просто як спектакл рол бозӣ кестан, тамом.